салом алейкум бародарои нагуфтад ман 10 та телефонои нав гирифтагем 2020-21 дар барашон гам мезанем бачаҳо я дона лайк бепул абшхин шумо телефон дошта бошед телефонотон абиёрем болоиш сумтен алиш мекунем бачаҳо ина ҳамаи мадде телефоно ҳаста мо дар шаҳри қурғонтепа мошем телефонбозори кӯчаи баҳор бозори фаровон дукони 121 уҷанам точка ҳаста уҷам бирен баъд иҷа биёин намешава ина ҳамаи мадде телефоно ҳаста шумо телефонотон абиёрем болоиш сумтен хеле ҳам мешава 10 та модели намитагим дар барашон гам бизанем лайка бачаҳо ба шата бизанем лайка бҷихин лайка ина иш Samsung ина Samsung Galaxy ина S8 нархиш 1800 сомона бо арзон мешава пачка ина 64 гаша наиш Galaxy A17 нера як ма гирифтагим A17 нархиш 2200 сомон ина ира як ма Москва вардаги бачаҳо ина тамошо кунен ҳаловат барен мо дар шаҳри Қурғонтепа телефонбозори кӯчаи баҳор ҷа рӯз бачаҳо бозор аст шумо телефонотон абиёрен болоиш сумтен мешава ина бачаҳо тамошо кунен ина мара хонр гуфта буда ина хонро аст Oppo аст хонр 10 лайк аст Redmi Note 10 аст ина Note 2100 сомона Note 10 628 гаш пачка наба A12 гуфта буда бачаҳо ина A12 аст бо A12 нархиш 1100 сомон ина бачаҳо тамошо кунен ҳама модел телефоно ҳаста шумо биёин ина телефонотон абтен болоиш сумтен мешава A21 A31 A32 A52 ҳама модел ҳаст наиш A80 нархиш 1800 128 гаша ина бачаҳо лубои модел телефоно ҳаст тамошо кунен шумо лайк абҷихин бачаҳо номер равено занг бизанед 907 89 18 18